ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони арҷуманд, забономӯзони гиромӣ, алоқамандони забонҳои хориҷӣ. Дарси 36 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон ва охирон дарси русӣ барои навомӯзон аст. Аз дарси оянда тибқи ваъдаи пешакӣ аз китоби даррога в Россию оғоз менамоем. Ин китоб шакли электронияш дар интернет ҳаст. барои касе агар лозим бошад метавонад аз Google ҷустуҷӯ кунад, даррога в Россию PDF нависед, мебарояд. Агар ба шарте наёфтед, метавонед ба саҳифаҳои мо дар сомонаҳои иҷтимоӣ муроҷиат намоед. Шакли PDF ё электронии ин китобро барои шумо равон мекунем. Ва ин китоб «Дорога в Россию. Учебник русского языка. Элементарный уровень», яъне сатҳи ибтидоӣ. Сатҳи ибтидоӣ яъне манзур барои навомӯзон ёки барои мубтадиён, барои касоне ки дар сатҳи аввал қарор доранд. Ва ин китоби якумаш аст. Ин китоб тахминан 2 ҷилд ё 3 ҷилд аст. Мо аз ҷилди якум оғоз менамоем. Дарси оянда албатта. Ва ин дарс мехоҳем барои шумо тарзи навишт ва хондани калимаҳоро пешкаш намоем, чӣ гуне ки дар дарсҳои пешин ва дар забонҳои арабӣ, англисӣ ва туркӣ ин корро анҷом додем. Ва дар ин дарси русӣ ҳам мехоҳем инро анҷом диҳем ва аз дарси оянда ба китоб руҷӯъ менамоем. Албатта гумон дорам ё тахмин мезанам ки ин 36 дарс барои навомӯзон, барои начинаёших кифоягӣ мекунад ва аз дарси оянда ба китоб мепайвандем, яъне аз китоб оғоз менамоем ва дарсҳоро аз китоб шурӯъ менамоем. Хоб, касоне ки дарсҳои арабӣ ва англисӣ, туркӣ моро пайгирӣ кардаанд ва карда истодаанд, медонанд ва гуфта будем ки дар дарсҳои пешин ки дар ибтидо, яъне дар аввал калимаҳоро меёрем ва бо тире онҳоро ҷудо менамоем ва ин маънои онро дорад ки дар ин ҷо ҳиҷо ҳаст, яъне 1 ҳиҷо, 2 ҳиҷо, 3 ҳиҷо. яъне ҳар калимае ки дар байн бо тире ҷудо шудааст, пас он маънои онро дорад ки он калима аз он қадар ҳиҷо иборат аст. Мисли калимаи велосипед аз 4 ҳиҷо иборат аст. велосипед. ва бо ранги сурх инҷо асли калимаро овардаем, яъне асли калима чӣ хел навишта мешавад ва дар байни қавс бо ҳарфҳои тоҷикӣ тарзи хондани калимаро овардаем ки он калима чӣ хел хонда мешавад ва баъд аз он маънои он калимаро овардаем. хоб, суханро ба дарозо намекашем, аз баски вақт танг аст, шурӯъ менем ба хондани калимаҳо. Аптека, дорухона. Август, моҳи август. Адвокат, ҳимоятгар. Брат, бародар. Албатта калимаи брат агар дар охираш мягкий знак ояд, брат гирифтанро мегӯям. Албатта дар ин ҷо брат бе мягкий знак омадааст, пас маънояш брат, яъне бародар аст. Бабушка, биби. Билет, чипта. Велосипед, дучарха. Вода, об. Виза, раводид.
где, дар куҷо, город, шаҳр, гостиница, меҳмонхона. Дорога, роҳ, день, рӯз, да, бале, оре, Египет, Миср, если, агар, еда, хӯрок, ёж, хурпушт, ёлка, арча, ёмкост. Ёмкост дар ин ҷо ғалат навиштаем. ёмкост ғунҷоиш, зарфият, иқтидор, имконият. жолтӣ, зард, железа, оҳан, жена, зан, ҳамсар, завҷа. закон, қонун, зуб, дандон, завтрак, субҳона, или, ёки, ёинки, ва ё, и, ва, игра, бозӣ, ёд, як навъи дору, ёд. Йемен, яъни Яман. Йогурт, яъни йогурт. как, чӣ хел, чӣ гуна, чӣ тавр. комната, утоқ, ҳуҷра. кто, кӣ, кист. лук, пиёз. луна, моҳтоб. лампа, чароғ. молоко, шир. мало, кам, андак. мама, оча. нож, корд. народ, мардум, халқ. наш, аз они мо, аз мо, амон. амон яъне дар ин ҷо як исм ҳатман бояд биёяд. мисоли гап китобамон, дафтарамон. он, вай, ӯ, он. один, як. они, онҳо, вайҳо, эшон. пятница, ҷумъа, одина, рӯзи ҷумъа. папа, дада. подруга, дугона. рубашка, курта, пироҳан. рассказ, ҳикоя, нақл, баён, баёнот. работа, кор. спасибо, ташаккур. скажи, бигӯ, гап зан. сказка, қисса, афсона. ты, дар ин ҷо ти овардаем. албатта дар забони тоҷикӣ нест. бинобар ин мо чӣ хеле гуфтем дар боло, дар байни қавс бо ҳарфҳои тоҷикӣ тарзи хондани онҳоро овардаем. ти намешавад, балки ты, ту. там, дар онҷо. тут, дар инҷо. утро, субҳ, пагоҳӣ, бомдод. утюг, дарзмол, уту. урок, дарс, супориш. фото, сурат, акс, расм. фрукт, мева. флаг, парчам, байрақ. хорошо, хуб, нағз. холодно, ду ое ки дар охир аз инҳо хонда мешавад, аммо ое ки ударение ҳаст, яъне аломати зада аст, пас вай о хонда мешавад. холодно, хунук, сард. цар, шоҳ, подшоҳ. яъне ҳарфи ц дар забони тоҷикӣ нест, бинобар ин бо т ва с овардаем онро. цар, шоҳ, подшоҳ. цел, мақсад, ният, мурод. центр, марказ. четверг, панҷшанбе, рӯзи панҷшанбе. чай, чой. число, яъне шакли танҳоаш ҳаст ва числа яъне шакли ҷамъаш, яъне ададҳо. дар ин ҷо шакли танҳои калима аст. число яъне адад, рақам. хоб шапка, кулоҳ. шкаф, ҷевон. шарф, гарданбанд.
ва байни ин ҳарф яъне ше ва ше чӣ фарқият аст дар дарсҳои пешин ба фикрам гуфта будем. Ше ба пури даҳон аст ва ше борик аст, яъне инаш ғафз талаффуз мешавад, инаш борик талаффуз мешавад. яъне шарф дар инҷо щётка, щедрост, щит, щётка, щедрост, щит, щётка чутка қаламу, щедрост кушодадастӣ, саховат, щит сипар, щит сипар. Объезд, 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 объезд по значению глагола объехать, объездить, яъне агар ба маънои феъл истифода шавад, дар ин ҳолат ба маънои объехать ва объездить аст. яъне феъли ин калима яъне аз объездить аст, яъне он исм аст ва ин объездить феъл. хоб савора давр зада гузаштан, аз паҳлӯи чизе гузаштан, пеш гузаштан, роҳи давродавр ё тай кардан ё аз ҷое убур карда гузаштан. объявление, объявление, объявление эълон. съёмка, съёмка, съёмка суратгирӣ, наворбардорӣ, нақшагирӣ. мыла, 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 мыла яъне собун. дым, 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 дым яъне дуд. пылесос, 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 пылесос чангкашак, гардкашак. тетрад, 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 тетрад дафтар. соль, соль, соль дар ин ҷо агар дар хотир дошта бошед дар бораи мягкий знак гап зада будем ки вақте ки мягкий знак омад ҳарфи пеш аз он мулоим ёки борик талаффуз мешавад. агар набошад сол, агар вақте ки ҳаст соль, соль, соль намак. кров, кров, кров хун. этаж, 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 этаж ошёна. этажёрка, этажёрка дар ин ҷо хато шудааст. этажерка аст, этажерка, этажерка, этажерка рафча, пойафзолмонак. это ин. юбка, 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 юбка доман, либоси домандор. юла, юла ғирғирак, бозичаи бачагона. юрок, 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 юрок як навъи парранда. яблоко, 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 яблоко себ. яйцо, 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 яйцо тухм. яхта, яхта, яхта киштӣ, махсус барои варзиш ва сайру сайёҳат, яъне як нав киштие ки барои сайёҳат ва варзиш истифода мешавад. хоб ин буд дарси 36 ва аз дарси оянда, яъне ба ҳамин дарсҳои русӣ барои навомӯзони мо ба анҷом расид ва аз дарси оянда як лоиҳаи ҷадид, як курси ҷадид оғоз меёбад ки он ҳам бошад, чӣ хеле дар аввали дарс гуфтем, аз китоби дарога ва расию худо хоста бошад оғоз менамоям. То дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳбон.